Хоб, иншалло, баъдтар зангат мезанам. Хоб, бо хаста шидем аи дӯстои замона. Гузар кардам зиёрони забонӣ, аз ононе ки ҳастанд дӯсти нонӣ, ба кори хеш пешат ҳамчу моранд, ба зоҳир хайрхоҳу ҷоннисоранд, вале сад ҳиллаҳо андар ниҳонанд, ҳамеша дар пайи заҷру зиёнанд. Дар ин дунё хуб омӯхтам баду неки ҷаҳонро, зи гул бишкуфтагони аз хазонро. Валлоҳ, ки касе баҳри худо андар барат нест, ки беминнат чу соя дар сарат нест. Ҳама дунболи роҳи суди хешанд, чу сӯзан зери по истода мешанд. Илоҳо, дарди Абдуллоҳ ту донӣ, маро ҳаргиз миёни роҳ намонӣ. Алҳамдулиллоҳ, ки Аллоҳ раҳмон аст, раҳим аст, сабур аст, лекин ёдамон бошад, боз қаҳҳор аст, ҷаббор аст. Инҷо биё, э, 100 бор бадӣ кардиву шарми ту наёмад, хубӣ чӣ бадӣ дошт, ки як бор накардӣ? ما استطعتم أرهبوهم، أقيموا الحرب حيث ثقفتموها، خذوهم واحصروهم واقتلوهم.